ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, подписчикои канали Сауду ТВ, мардами тикток, инстаграм, ҳама каса созен хубен. Ҳамин навора дар тикток, дар инстаграм, дар ютуб мепартоем. Имрӯз 22 апрели соли 2025 квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, повороти Ленинград бача азиз. Адресҳоша хушрӯ када мефаҳмонам, даки ҷояй, чихелияй, чияй, кияй мегум хушрӯ када, баъд хатушонда занг мезанен, соҳибхона гуфта номероша мемонам, дута рақам дасти ватсап мегузорам, занг бизанен. дар ин тараф барои реклама рақамҳои 931 07 99 97 ватсапи хидмай хона, квартира барои фурӯш боша агар ё ки мошин, замин боша агар дар ватсап роӣ кунен. Мардами тиктоки инстаграм лайкора биҷиқен. ҳамин дар тиктоки инстаграм дастгирии камай бачака азиз, медонен? Дастгирии камтар систай. Главни канал дар ютубай Сауду ТВ гузашта тамошо кунен. Квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, повороти Ленинград. Ҳамин яка роӣ кад, срочнай баъд мега сум дар кора савдош мекунам. Духонагаҳай 67 квадратный метр. Ҳамагӣ хона мега 3 тиреза дора. Доми 8 этаж. хона дар 7 этаж қарор дорад. Адресора бо диққат гӯш кунед ки Сауду ТВ оиди ҳамин хона чӣ мегӯяд. Дар ҳамин дом қарор дорад бародари азиз. Доми тайёр, мардум зиндагӣ кардестиянд мегӯяд. Дом лифт дора. Бо электромонтажи шикатурш ҳамин қасм. Агар ироша хидмат накунем, бо арзонаш мекунем мегӯяд. Мақсад як нархи аниқ да омадан. Ба ҳамин нарх мега метонем шикатур кунем, монтаж кунем. Аз ин нарх арзонтар боз мақсад бе ҳамин монтажи шикатурш мешавад. Хуб, хона коробка чӣ хел мебинен? Ду хона 3 тиреза дорад. қум овардагиян. хуб, мақсад доми 8 этаж будааст. Дар 7 этаж хона нархша 410 000 мега. повороти Ленинград, ноҳияи Рудакӣ. Адресора бо диққат гӯш кунед бача азиз. Нархша 410 000. Ду хона 3 тиреза дорад. дар ҳамин 410 000 сомон мега хидмат мега шикатурш мекунем, монтажш мекунем мега. агар ки шикатуру монтажа худтон бикунен, боз аз инам арзонтар мешавад. хуб, маълумоти пураша, рақамҳои хуб, дасти ахириш 46 ба 870 сар мешава. ё ки рақамҳои ватсапшон ахириш 46 ба 970 сар мешава. Занг мезанем, мегӯем ки аз ютуб канали Сауду ТВ гирифтам. бачакҳое ки наворои моро медизен, хоҳишай ҳаматон хеле корро накунен. монен кормона бикунем, мақсад хонаҳомона хидмон савдо кунем. чунки наворои моро мақсад якчанд нафарое ҳаст ки скачат карда дар ҳамун каналошон мепартоянд. хелаки хубае, не ки мада маъқул нест бачаҳо азиз. хуб, ба наворатон дар мақсад жалбат мезанем, маҳкам мекунем. каналотона меҳнатотон ҳайф мешавад. ба хубӣ гуфтестем тона. хуб, оиди квартира дасти ватсап гузоштем. ака хати чахчах мекунен, маъқул боша мегирен. маъқул ки набоша, дӯсту бародаротонда падилитсия кунен. як хонаи холияй ё ки рақамашона роӣ кунен, можад ва ё бихара. раҳмат ба ҳаматон, зинда бошен, обод бошен. раҳмат ки Сауду ТВ-ра интихоб карден. то видеои баъдина дӯстони азиз.